ассалому алайкум ҳамватанони азиз. баъди хат гӯш кунед. касеро мефура, гӯш куна намефура, аз микор шава. Аммо ман фикри шахсӣ худам мегӯм, муроҷиат мекунам ба мақомотҳо ва шахсони масъуле ки оид ба сайтҳои интернетӣ сару кор доранд дар ҷумҳурии Тоҷикистон. хоҳиш мекунам нисбати чунин сайтҳо чӣ мегӯянд чора бибинед, таҳти назоратшо бигиред. кадом сайтҳо? Сайтҳое ки мисли Аббоси Ғармӣ. ӯ Аббоси Ғармӣ худаш бемор аст. ҳамчунин беморҳои худмона, чӣ хоҳаро бошанд, чӣ модаро запис мекунанд дар ютуб ё инстаграм ё имову телеграммо мепартоянд ба хотири миллата пас задан. бибинед ки аз ҷаноби оли саркардагӣ то варзишгаро Рӯякаи Раҷабалӣ Баёнов ё дигарош бошанд, барои номи ватани тоҷика бардоштан чӣ қадар ҳаракат мекунанд. аммо чунин сайтҳо барои як просмотр, барои як лайк мегиранд 10 сум метиҳан. ҳамон бемора, вай бемора, оё ту падар надорӣ, акаву додар надорӣ, рӯзи қиёмат оё аз кашталои ту бемор намегира ки парвардигор ҳамин мина 2 сум дод, 10 сум дод, 20 сум дод, фалония душном ку, фалония душном ку. вай бемор аст. оё акаву додари тараф худо накарда бемор куна, як кас ё ман ё як кас дига сумаш бития, як кас дигара душном куна, тира мефора. вай бемор астанд. ва я муъҷизаи парвардигоранд ки нишон метиҳад ки ина бемор, ина мақсад солим, бой камбағал то аз ҳамдигарӣ ибрат бигирем. ба ҳамон хотир аз худо битарсе. бародаро, миллата шарманда накунед. вай бемор аст, наханде илтимос ба ӯ беморо. ҳамчунин сайтҳоро накушоед барои як лайк просмотр. ба худо худтон медонед ки ав сайтҳо то ҳеҷ фоида намегиред, аммо гуноҳ ҷамъ менед, ҳам миллата шарманда мекунед. аз мақомотҳое ки оиди ҳамин сайтҳо сару кор доред, хоҳиш мекунам чораи чунин сайтҳо дида шава, то оста ҳамё кам шава, миллата паст накунанд. раҳмати худо барои диққатон бахшиш ки агар гуфта дар иззати нафстон расида бошам. ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ман фикри шахсӣ худ нагуфтам. раҳмати худо барои диққататон.